маъракаи баҳории даъвати ҷавонон ба сафи қувваҳои мусаллаҳи мамлакат дар шаҳри Исфара муташаккилона оғоз гардида, гурӯҳи аввалини ҷавонони матинирода, ки бо амри дилу виҷдон азми хизмати модар ватан карданд, бо тантана ба хизмати ҳарбӣ гуселонида шуданд. дар нахустин рӯзи сафарбарнамоӣ ва гусели ҷавонон ба сафи қувваҳои мусаллаҳи мамлакат, ҷамоатҳои диҳотӣ воруху чоркӯҳ аз иҷрои меъёрҳои муқарраршудаи даъватӣ бо сарбаландӣ паём расониданд, ки аз оғози нек ва муташаккилонаи маъракаи даъватӣ башорат медиҳад. ҳифзи сулҳу субот ва побарҷо нигоҳ доштани истиқлоли давлатӣ вазифаи мо ҷавонмардон аст. аз ин рӯ мо ҷавонони далеру шуҷои Исфара омодаи хизмат ба ватан ва ҳимоягари марзи буми хеш мебошем. баромадкунандагон бо зикри он ки аҷдодони хиратманди мо аз қадимулайём мардонагии ҳақиқиро дар омодагӣ ба ҳифзи ватан ва ҷонифидоӣ ба номи ватан медиданд, зикр намуданд ки хизмат ба модар ватан вазифаи муқаддас буда, шарафёб гаштан ба ин рисолати бузург бахти ҷавонмардӣ, оини ватандорӣ, садоқати фарзандӣ ва нангу номуси шаҳрвандӣ мебошад. мо имрӯз ҷавонмардони шаҳри Исфара бо хоҳиши худ ва амри виҷдон тасмим гирифтаем ки ба қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон шомил шавем ва ватани худро аз ҳар гуна душманҳо муҳофизат намоем. ман модари даъватшаванда ҳамроҳи Шаҳбозҷон мебошам. имрӯз ман шод аз он ҳастам ки фарзанди азизи ман ба сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон сафарбар шуда истодааст. шод аз он ҳастам ки қарзи фарзандии худро аз дӯши худ сабукбор мегардонад. имрӯз ҷавонони сарбаланд ва ба ору номус дарк мекунанд ки ҳифзи ватан қарзи ҷавонмардӣ буда, ҳимояи марзу бум ва таъмини амнiyatu осудагӣ мояи ифтихору шараф маҳсуб меёбад. ба сафи қувваҳои мусаллаҳ омадани ҷавонон падидаи сурурбахш буда, шаҳодати он аст ки ҷавонони мо баҳри ҳимояи марзу буми аҷдодии хеш, таҳкиму сулҳу осоиштагӣ ва дастгирии сиёсати асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат ҳаматарафа омодаанд. ин ватан гаҳвораву гӯри ман аст, минбари ман, тахти ман, зӯри ман аст, руду бори қалби пуршӯри ман аст. тоҷикам, тоҷикам, бо тоҷикистонам баланд. барои ватани худ, миллати худ ва халқи худ содиқона, мардонавор хизмат мекунам. барномаи рангини фарҳангӣ саршори меҳру муҳаббати ватандорӣ ва баргузории маросимҳои миллӣ аз қабили номгазону дуои пирони рӯзгордида ба чорабинӣ ҳусни тоза зам намуд.